ҷашни арӯсии писари раъно убайдова баъди ислоҳи қонуни танзим сурат гирифт. қонуне ки мардумро ба риояти арзишҳои миллӣ аз ҷумла либоси миллӣ муаззаф кардааст. ӯ мегӯяд дар тӯи арӯсии писараш талош карданд аз қонун берун по нагузоранд. ба духтарони хона куртаи атлас дӯзонда ба меҳмонон гуфтанд ки бо либоси ғайр ба тӯй ҳозир нашаванд. توی همه دخترامون رو فهموندیم دادیم که در توی لباس ملی تاجیکی پوشیم بیاین همشون قانون جمهوری تاجیکستان رو رعایت کردن در همون طربخانه را ما را فهموندن دادن مسئولانی همون طربخانه که همین التماس که سطر پوشون نیایم. қонуни танзим сокинонро ӯҳдадор кардааст дар ҷашну маросим либоси миллиро ҳифз кунанд. ҳоло дар бархе аз тарабхонаҳо ва хонаҳои ақди никоҳ занону духтарон бо либоси пӯшида мисли рӯйсарӣ ва ё нимаӯриён роҳ дода намешаванд. ЗАГС ё сатртона кашед доред ё вообще надаред. бархе аз хонаҳои ақди никоҳ ҳам бо ирсоли огоҳинома ба соҳибони ҷашн таъкид мекунанд ки ба маросими ақди никоҳ бо сатр наоянд. огоҳинома қабл аз ҷашни арӯсӣ дода мешавад ва дар сурати иҷро накардани талабот аз тарафи соҳибони ҷашн ва меҳмонон ақди никоҳи расмӣ анҷом дода намешавад. як арӯсе буд ки тамоми сару рӯи ӯ пӯчонда буд бо либоси фатта пӯшидаю лекин сифатаи сатр дошт. макияжи замонавӣ кардан ва дар тарабхонаи замонавӣ иштирок карда гузаронидани маърака маънои чиро дорад ҳангоме ки дар сар сатр бастаем ва дар байни зану мард дар якҷоягӣ мехоҳем ки тантанавӣ маъракаи никоҳамонро гузаронем. албатта буд ҳолате ки ман инро рад кардам вале ҳамон замон ислоҳ кардан арӯс сарпӯшашро гирифт ва бо либоси замонавӣ вориди тарабхона гашт ва дар он ҳолат мо никоҳи ӯро ба қайд гирифтем. масъулини кумитаи дин танзими ҷашну маросимҳо мегӯянд ҳадаф аз ворид кардани тағйирот дар сару либос зимни ҷашну маросимҳои хонадоршавӣ арҷгузорӣ ба фарҳанг ва ҳифзу муаррифии либоси миллӣ аст. ин маънои онро надорад ки масалан мо манъ кунем ки маҷбур созем. имрӯз идея аз занҳои мо худро ба занҳои турк, занҳои эрону афғонистон монанд мекунанд. ҳатто ними умуман амин занҳои меҳрубони моро ҳатто шинохта намешавад. вақте ки ба ҳамун толор ворид мегардӣ фикр мекунӣ ки ин тӯи тоҷикона нест. ҳуқуқдонҳо танзими либоси занҳо ва ҳатмӣ шудани либосҳои миллиро навъи мудохила ба ҳаёти шахсии шаҳрвандон ва мухолиф ба қонуни асосиву меъёрҳои байналмилалӣ медонанд. сокинон ҳам агарчи таъкид мекунанд зидди либоси миллӣ нестанд ва аз пӯшидани он махсусан дар тӯю ҷашнҳои хурсандӣ хушашон меояд, аммо мегӯянд ин амр набояд маҷбурӣ балки ихтиёрӣ сурат гирад.